дар он ҷо ҳатто гордонҳо, батальёнҳои махсуси мусалмонон аз ҷумла тоҷикон таъсис дода шуда буд, чун забони тоҷикӣ ва форсии дари Афғонистон ба ҳам хеле шабиҳанд ва ҳамдигарро ба хубӣ мефаҳмиданд ва тақрибан 80% мутарҷимони Иттиҳоди Шӯравӣ дар Афғонистон тоҷикони Тоҷикистон буданд. ҳатто баъдтар бархе аз мақомдорони волои артиши шӯравӣ дар Афғонистон, ки тоҷик буданд, ҷузъи ҳаракати мо гаштанд. Аз ҷумла яке аз онҳо устод Муҳаммадалӣ Ҳаид аст, ки ҳоло дар зиндон ба сар мебарад ва умрбод маҳкум шудааст. ӯ яке аз фармондиҳони бузурги артиши Иттиҳоди Шӯравиро дар Афғонистон буд ва дӯстии Аҳмадшоҳи Масъуд ҳам буд. бори ӯ Аҳмадшоҳи Масъудро аз як амалиёте, ки бояд бар зиддаш дар Панҷшир анҷом мешуд, огоҳ сохта буд. бо ин кораш Аҳмадшоҳи Масъудро аз марг наҷот додааст. ҳатто Аҳмадшоҳи Масъуд дар ёддоштҳояш инро навиштааст, ки як фармондеҳи тоҷик ба ин ном ӯро аз амалиёти мазкур огоҳ сохта ва ҷонашро наҷот додааст.